салому дуруд мегем ба ҳар яки шумо. ман Неъмат Салимзода ин шом низ бо шумо барномаи комментчоро пеш мебарам. барномаи мо дар бораи ҳаёту ҳаводиси ситораҳои мусиқӣ, кино, варзиш ва шабакаҳои иҷтимоӣ қисса мекунад. мо дар ҳар барнома кӯшиш мекунем то бароятон ҷолибтарин маълумотро расонида бошем. барои ҳамин моро дар ютуб ва шабакаҳои иҷтимоӣ бо ин суроғай дар экран буда ҷустуҷӯ намуда тамошо кунед. ё агар омодаи ҳамкорӣ дар бахши реклама ҳастед, пас ба телеграми ман бинависед. мо барои ҳамкор мекунем. дӯстон, танҳо як рӯзи тақвимии дигар мондааст то баргузории озмуни Евровидение 2023. албатта мо наметавонем ҳоло ғолибонро муайян кунем, аммо тахмин зада мешавад. мо низ бо такя ба маводи расонаҳо топ 5 даста ё нафаре ки шояд ғолиб оянро барои шумо пешниҳод мекунем. дар қисмати аввалини ниманиҳоӣ бар асоси натиҷаҳои букмекерӣ шонси Лорин аз Шветсия ва Каари аз Финландия бисёртар аст, аммо коршиносон бо ин розӣ шуда наметавонанд, зеро таърихи Евровидение борҳо исбот кардааст ки ҳатто пешгӯиҳои 99% дар финал ба 0 баробар шудаанд. масалан соли 2016 як нафаре ғолиб омад ки дар ёду хаёли касе набуд, ё як сол баъд аз он ҳама қотеъ буданд ки намояндаи Италия ғолиб меояд, аммо намояндаи Португалия ғолиби Евровидение 2017 шуда буд. идея аз коршиносон бар он назаранд ки озмуни Евровидение аз сиёсат дур нест. маҳз ҳамин омилҳо метавонанд барои намояндаҳои Шветсия ва Финландия шонси бештарро диҳанд, зеро Шветсия чанде пеш ба НАТО пайваст ва дуюмин дар ҳоли пайвастан аст. онҳо барои ин мавқеъ далел меоранд ки намояндаи Балтика дар арафаи пайвастани кишвараш ба Иттиҳоди Аврупо ғолиб омада буд, ё соли 2001 Эстония дар ин озмун ғолиб омада баъди 3 сол узви Иттиҳоди Аврупо гардид. ба ҳамин монанд Латвия ғолиб омада баъдан аъзои ин иттиҳод шуд. баъзеҳо бо истифода аз вазъияти сиёсии Украина тахмин мезананд ки намояндаи ин кишвар бори дуюм пайи ҳам ғолиб мешавад, чун ин таҷриба дар таърихи озмун буд. то ҳоло 3 кишвари ҷаҳон пайи ҳам ғолиб омаданд. Ирландия дар солҳои 1993-1994, Люксембург дар солҳои 1972-1973 ва Исроил дар солҳои 1978-1979. вале гуфта мешавад ки дар озмуни Евровидение танҳо ба вазъи сиёсӣ такя намекунанд. бояд гуфт ки дар рақобат барои ҷоиза Франсия низ аз рақибони асосӣ Шветсия, Финландия ва Украина қафо монданӣ нест. ҳоло дар марказҳои букмекерӣ Франсия ба зинаи 4-ум ҳаракат дорад ва ҳатто мегӯянд шояд зинаи 1-умро ҳам касб намояд. Испания ҳоло дар зинаи 5-ум қарор дорад ки дар ин аср барои онҳо ин зина ғайричашмдошт аст, вале коршиносон ба ояндаи намояндаи Испания чандон некбин нестанд. дӯстон, ба ҳар ҳол ин ҳама тахминҳо мебошад ки бар асоси баҳогузорӣ ва пурсишҳо натиҷагирӣ шуданд, вале тавре дар боло гуфтем воқеият он аст ки мо дар финали озмуни Евровидение 2023 мебинем. азизон, бо ҳамин мо расидем ба парҷоми барномаи имрӯзаи худ. моро дар Facebook, YouTube ва Instagram дар суроғай дар экран буда пайдо карда метавонед. то дидор, хайр.